دوستان عزیز سلام علیکم. تلفنی که در باز انتظار شما تلفنی ریالمی نوت 50 تلفن بودجه‌نی و سویتی سیاه 564 گیگابایتش بردار عزیز تلفن زیاد میگم شما نشون میدم کالیس و یک 25 دلار اومده بردار عزیز سپید کنیم خب بسیار نیست خچم کم مکه اومده так شو سپید کنین برای گرفتن و اوزی باشه تلفن میگم که چه تلفن ای خودش اول تلفن چاکه شدیم در کامپلکت است چی هست چخیل دستن коробка شده شد در کامپلکت چیزی که دیگه تلفن‌های بودجه‌نی قریب که ندارن این تلفن دارد چخولی که سیاه نمیشود برای که خودش темно-синий تیز زرد نمیشه چخول و دقیقی دکومنت‌های خودش اینجا باشه سیمچه دارد برای سیم کارت و در کامپلکتش تلفن خودش خیلی دستن تلفنچه خودش تلفنچه که این دیزاینش اینجا باشه گلیانسی قفوش مات سه تا کامera دارد کامera اساسیش 13 مگاپیکسل камера اساسیه камераи ёрасонаш бошад 2 мегапиксел фронтални камераи телефон бошад 5 мегапиксел ташкил мекунад 8 ядро яъне ки процессори 8 ядрои ва экран размериш 674 дисплеи экрани 674 type C зарядник мегирад барои ки бисёр телефонҳои буҷетни ҳоз type C хати баромадаста ҷои замонаш type C камераш бошад чиқар гуфтам 13 мегапиксел телефон ҳоз ман гирон мекунам масад яке бора бо шумо нишон метавонам ин ишо дар комплекташ чиқар десен блок питания қати кабелаш худаш дар комплектш мебурад дар рӯи телефон худаш бошад аллакай пилёнка задаги айна нигоҳ кунед пилёнкаи телефон задаги рамкаш квадратай вақте ки мисол чихо худаш мебурад пилёнкаи задаги ин телефонро вақте мехарӣ ё хона ҳамроҳӣ мекунӣ ягон чиз дига харидан дар кор нест мақсад просто телефонро хича мехарӣ тамом телефонро мегирӣ чихоша пушонди دیگه هیچی در کار نیست همش 100% уже телефончаак чихол задаги пилонкаш дар рӯ задаги ҳозир гирон мекунем шумо дар нишон метиҳем ина дӯстои азиз телефончаак ҷа азга настрой кардаем нигоҳ кунед экрана шоркуниш экранаш бошад 90 герц кор мекунад телефона ва ина яркости экранаша як абро дидан то мумкинай нигоҳ кунед озик так фуровардем яркости экран максимал нест максимални яркости экран камера хира наомадаса экран хоб нигоҳ кунед ина телефон коркуниш play market ҳама чиз дорад просто настройкаш мекунед тайёр мекунед барои худо тамом ҳама чиз шад ина камерашани гирон мекунем нишон метиҳем то нигоҳ кунед камераш 13 мегапикселай ина парчаи тоҷикистон истар монем кани парчаи тоҷикистон я сурат мегирам ҳозир ина парчаи тоҷикистон ина бародари азиз нигоҳ кунед бародаро чихе сурати масалан свети чихе омадага ина парчаи тоҷикистон бемалол сурата чихе гирифта шад дидан то мумкинай нархи ин телефон яки телефони Realme Note 50 564 гигабайташ дар магазини мо 6990 рублай касе ки агар ки харидорӣ кунад кадом ҷое ки гӯяд ба доставкаш мекунем тоҷикистон россия ба ҳама шаҳрҳо ба почта россия равон мекунем агар ки москва бошем то метротона равон мекунем ва касе ки магазини мо телефон харидорӣ мекунад ва гуфта намонад ки вақте ки шумо телефон мехаред шумо дар падарка мебурад айдери шарик чизе ки бурад падарка ҳар хел буромадааш мумкин ин бардора наушник буромадай ин бардора повербанк буромадай ин бардора дигари намошад тоҷи повербанк буромадага шумо метавонед ки бемаол омода любой телефон харидорӣ кунед ки заказ кунед падаркотон инҷа бигиред падарка ҳар чи буромадааш мумкин ай барои дига намуд падаркора ё киёда чи буромадааш фаҳмидан хоҳед дар канал обуна шуда монед ва дар видео лайк бимонед худохоҳад ҳамаш мешавад ҳамаша мебинед телефон дар кор бошад рақамҳои дар рӯи экрандаги чанд бор ки номеро буромад ҳам номерро муроҷиат мекунед ҳатман оператор шумо дар оперативни ҷавоб метиҳад ва ногуфта намонад ки дар магазини мо низ авиакассаи Real Avia фаъолияти хича давом додистай авиакассаи Real Avia ба нархҳои арзон ва ба нархҳои дастрас шумо дар билет нависта метиҳад ва рақамҳое ки дар инҷа дестед 0925 371 0388 ин рақамҳои ватсапи ҳамин авиакассаи моҳай менависенеш билет ба ҳама сам нависта метиҳад хоҳен тоҷикистон хоҳен тоҷикистон россия хоҳен барои граница гузаштан менавиша ба нархи дастрас билета нависта хода метиҳад ва ҳозир дар охири видео чихе магазин омадан на видеоша мемонам коротки як ай выходи метро буромадӣ рост дерини магазин мебиёрата адресои мо шаҳри москва метро бутурский торговый центр зелёний ай выходи чорум мебурӣ ҳар рӯз аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунем бемаол омадад мумкинай фақат шумо буд умедҷон ва командаи Realphone то дидод худтон эҳтиёт кунед.